ассалому алайкум дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ дар шумо бошад. Дар WhatsApp суратоша видеоша рӯй кунен, дар YouTube, TikTok, Instagram, дар якчанд сайтҳои YouTube реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. Дар WhatsApp муроҷиат бикунем бародар азиз. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунад. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷоиз омада мегиранд, аввалаш худованд бурда соғ саломат бармегардонанд. Марамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занен ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон азиз. Салому алейкум бародару. Марамат Opel Vectra B 95 сол. Мотор 1.616. Гази бензин. Коробкаш механика. Машин утилизация дора дӯстони азиз. Димоҳа ҳуҷҷат дора. Аккумулятор нав, ходовоиш навай. Краскаш чётка, хушроакай. Яъне ки краска талаб нест бачаҳо азиз. ҳолати машин беҳтарин. балонои пеш навай. қафош 50-60% бачаҳо азиз. ин ҳамин машин срочно фурӯшӣ. конкретно харидор бошед агар савдо мешавад. 33000 сомон савдои соз дора. ина машинча бачаҳо. мотор 16. яъне ки камбудӣ умуман надора. ходовоиш тупчаҳай. ин ҳамин ҳолат. ина машин. ина дохили машин. машина хушрӯ тамошо кунен. баъде ки харидор бошен занг занен бачаҳо. просто так нороҳат накунен. серьёзно харидоро занг занен, савдо мешавад бо 33000 сомонӣ дар ноҳияи восеъ бачаҳо. ина машинча. системаи музикаш просто бомба. хушрӯ мехонад. аккумулятор хай гуфтем нав. ина обшивкаош. ина дохили машин. ина қафош. ин ҳамин ҳолат. машинхар бошӣ биёй пеш бин. савдои соз карда мешавад бачаҳо азиз. умуман ягон ҷӯш мақсад даридагию варидкардагию пусидагӣ хел ҷӯш нест. 95 сол. объёмниш кадаги ахчон. ина машин. ина марамат. кадомид мехарӣ? рақимода зангза. иншоалло савдои соз карда мешавад. 59000 сомон Mercedes 220 кардагӣ. як бор тамошо кунед. мошоалло машина дар хуҷанд тайёр карданд. гарени зур. нархиш дастрас. каси успед кард ошава. то охири сола танировка. ҳуҷҷатош як сола. хай то охири сола то феврала утилизация дора. кондиционер, ях, ана газ, бензин, газ евро 4, опорни пеш перфорация, диска чакора нигоҳ кунед. гарени зебидай. илтимос надизден дар сайтотон напартоем. бренд меҳнат кунем. бовар кунед дил мона гирифтаем. хеле одамое ки дар хонашон мешинанд тай кондиционер дана хеле видеои мардума мегиранд мепарем. мо меҳнат кардем. соли мо дар YouTube будем ягон кас автоблогер набуд. мерафтем зора мекунем ака машинта сиёнка кунем бепул мепартем. бепул сиёнка мекунем мепартем. ягон гапмон нарасид. а YouTube шукри худо пул кор мекунем. ҳозирами неки қане кам. аввал зур кор мекунем. шукри худо ай пишти YouTube чӣ чизо харидем. неки номардози 26 дагигаи занг мезанӣ. меге бача напарта. мега ман напартам. хай аздай мапартаи видеоро дар сайт кер. мега сайт ман нест. бароим гапи зиёд як харабор консайн кор мекунам. монитори андроид мултирул алоқа даброин гарени машин 59000 дам қадимтан мақсад дигар бигирен туй бигарден. як тарафҳои чида мегарден. иншоалло ном дора, фоида дора. 89000 сомон срочна BMW тройка E90. бачаҳо ча бензин нестай, дизелай. каси успед кард ошава. хай чӣ хеле хитон медонен нархи ё. ҳозир ҳамин машин мара 80000 кеса надодистамш. ин солиш гуфти гапо кӯҳнай. 2011 шер бачаҳо. бароим фурсатае даст натен. кондиционер ях,
260,000 гуфтиян, 260,000 пробег дорад, дизело бисёр 600 болай, дискои FC, балонои нав, 10 мо танифка, 10 мо уҷад, утилизатсия, партроник, пешқафо, ҳамаи чизиш радной. Я бо пулча бижиқ трезош поёнша, ҳамаш як кали дора я дута. Як кали доштай мутаассифона, баъд бачаҳо ча нигоҳ кинед. Ана мошин кареяй, не ҳамаш кор мекунад бачаҳо ча. Ман шумо доз нишонтам. ҳамин қаки мошин тюнинг кардаги нест. Не нигоҳ кинед, трезо полни поён шид, пулт қатъи бо бижиқ полни боло шаванд. нигоҳ кинед, бо трезо боло мешаванд. ҳамаш кор мекунад. ҳои ки бас ака ба ту бовар кардам. Люка андажи чӣ мешавад? Хит карден шер бачаҳо. Ана памят сидени 4 электро, мультирул, старт-стоп, климат-контрол, обогрев, любой проверка тайёр. Агар ҳамин мошин 7 литр зиёд хурд, падарка, гуфти гапо любой проверка тайёр. Я баки дига саларка дора. Дига шербача чит мефора. Усто қати биё, падёмник дорем. Қабул кун бо пага гап чап нашава. 85,000 сомон срочна Мерседес сечка 200 кузов, мотори 2.4 қати, газ бензин, гази евро 4 сол танёфка, сол уҷад утилизатсия дорад, дискои рамашка. Балонош 70%, номеро падарка 0077 падарка, партроник пешқафо, амивател фар, люк, кондиционер ях, хай тайёр. Мошин тозаи задаги, бридаги, пусидаги надорад, ба ҳамон хотир 85,000 монда мешад. Агар ки мошин элегант намешид, агар ки мошин механика мешид, агар мошин танёфка уҷад намедошт, ман 85,000 ира сиёмка намекардам. ин мошин хуҷанраве, химическая, полировка, керамика, пакетҳои гуфти гапонао бозори шайтониро мезананаш 130,000 бозор бурданаш. Мошина чемаи сайтода бозор да қимат мефурӯшем. Ира ёдод наброрем. Мақсад майна мошин фурӯшем. Мошинома бозор мебарам. Қиматтар мефурӯшем. Да иҷа хай ҳисоби шлақ бисёр да сайто, ҳамин ҳисоб қимат фурӯхта намешавад. Ягон зоти блогер, ягон зоти автоблогер сайтошда ба манфиате ки миёран сиёмка мекунанд, ба о кор намекунанд. Ҳам пулша мегирад, ҳам арзон мекунад, сиёмка мекунад, мепартад. Ягон зотош. Ина иминои ман арзон сиёмка мекунам, мепартам. Яки бозор демократия любой хе мегири мепартад. 110,000 пробег нишон се 4 электропакет D+, ба коёш қад меша, обогрев сидени. Ҳақиқат талха ина ки мақсад ма гап мезанам. Ягон зоти блогер ба манфиати одамо кор намекунанд. Мегӯям дурӯға мегӯям. 250,000 сомон бачаҳо, срочна Toyota Avalon. 2019 сол Америка бачаҳо. Тонировка ҳуҷҷат ана 6 моҳи дига. Ана 2019 севним карочи Америка. Хулоса нигоҳ кинед бачаҳо. Америка хай фаролупа. Подсветкаи салон задаги, коробка автомат, 4 балон, 90%. Мошинчак вообще краска талаб нест. Тайёра мошинчак. Мегири ҳайш мекунӣ тамом. Задни камера дора. Аз як чиз дига шонам хай нишонтон таем. Нигоҳ кинед бачаҳо. И заслонкаи ҳозир ана газ метем, хай нишонтон метем. Нигоҳ кинед. Сиденё лифт, 4 электро, блокировка да регулировка боковой, мультирул, слиповой зона, коробка автомат, обогрев, кондиционер, монитор, задни камера, мультирул, қоидави мошинча тайёр аст, старт-стоп, режим спорт, любой чиз задаги на подсветка, чухолои HDX, и на фарқи намедонед чухоло гарени баромад мекунад. Хулоса бачаҳо, номери ака дар зери навор мондагим. Хаби аз заслонкаша нишонтон тем дар дилтон армон намонад. ина оvoz ҷои дигаши. ина полник иштемеш. Хулоса бачаҳо, номери ака дар зери навор аст. Илтимос бачаҳо, бо мегӯ мода занг назанед. ина без заслонка овозаш. Панотон ба худо бачаҳо, дастгира фаромӯш накунед. 39,000 сомон срочна Мерседес 190 кузов. Нигоҳ кинед, 190. Дар ин мошин ду свет бозӣ кардагия. Як светш олуча гули бодом, як светш зарпарвин. Бо чухолои зарпарвин дорад. Ана мерем хай тамошо мекунем. 39,000 сомон охири нарх. 92 солаш, моторш 2.3 компрессора. Ана автомат D+, кондиционер дора? Надора, мутаассифона надоштай. Ба хотири драга и кам-кам и парондагия, ида нигоҳ кӯ. Сағирача кинои бригада да бозӣ карда, нигоҳ кӯ, тир парондагӣ будай.
яка дискафурушаира бисёрё медонанд. Бартер диска писка қад мешаванд. балон қати алиш мекардиан. Ина дига чиз мефорас агерачай хели канал нест. ба любой чи ҷигори пугори любой чи қати алиш нигоҳ ки салон абия ҳодиса иру лайк ҷо дизди. Д плюс мониторша нигоҳ ки чихолои зарпарвин хаям қа мешаванд. марамат кен иш турбино ая нитро ай. меҷхиш қафоша нигоҳ кин. нигоҳ кин хита дар олами чи зардолу ис мекунӣ. варианти алиш фақат балон қати диска неё мешавад. диска қати ҳам мешавад. номеро якара зер наворда мемонум ба хотири зарпарвин лайкора бизанем. мебинем ки чанд қа лайк мегира. любитель ҳастай? марамат. 89000 сом бачо срочная бат Kia Kapan. Нигоҳ кунем бачо. 2010 буда ка? 2010 сол бачо мотор да. Ана ҳуҷҷатто 6 моҳи дига 6 моҳ тренировка 6 моҳ ҳуҷҷат. Нам бачо нигоҳ кунем панорама, коробка автомат, обогрев, кожни салон, қойдави мошинча тайёра. Мегири ҳайш мекунӣ тамом. Номерош транзит тор балон бачо 90%. Марамат бачо. 21 ноҷои диста дардай ҷода задан аздай поён да кам задагиаша. Он спортс незонага ку. Дадиса не да поён задагиа. Задни камера бачо датчик патронник қафо споли на панорама шуяй. дари қафо электропакет марҳамат ҳолати салон. Полни кожни салон. Мошинча беҳад тоза. Мошинчаи тоза мекунен на марҳамат. Қадами усбет кад ош шава. Бисмиллаҳ. нигоҳ кунед. Регловка боковой. Ана блокировка дар 4 дар электро. Хулоса ина нигоҳ кунед. Обогрев, коробка автомат. монитори арад, задни камерам дора, мултирул. Хулоса мошина ми қам мешавад. Дига чанд қам мешавад. Хулоса бардаро номеро яка дар зер навор мондагиай илтимос ами гуфтум ки муомила мешавад хеле муомилаи серьёзӣ не. номеро яка хулосаи гап дар таи видео мондагиай илтимос омада занг назанед. ам таи видеоро бинед нав, сол, мотор, номерои соҳиби мошин любой чи мондагиай панотон ба худо дастгира фаромӯш накунед. 85000 сомон срочна Toyota Axio. Соли 2008 мотори 1.5 8 литр аст худоран 5 литр мегӯян хаяки вобаста экини ба экини ман 13 литр мехӯрам дам шаҳуи кадаги чи не ки боварӣ надорум 5 литр бихӯра акаҷон и ҳам стандарт ака мега 5 литр мехӯра консоника 6 литр хай биен мошина қабул кунед 4 балон нав запаска дора запаска дора саб сафед родной краска шаба фикрама родной краска маги аста 37000 километр пробег дора комплектация ҷишай ана люкселиш нестай бачаҳо 85000 сомон хай дар насиби касе боша оша 85000 сомон иксш бидаи ҷи гуфтем икс ана хай бинен қабул кунен устоқати бо мора ғиноат накунем мошин мошоалло мо таъриф намекунем дига бас карочи ира гуфти гапом ягон зоти мошина таъриф намекунем қасдан намезанем ина ду чишмак хати нигоҳ ки биё мошина гирам ана монитори андроид консони кор мекунад 137000 пробег дора мултирул надора биёен ленташа хати чиш дорем мултирулш дорем мезанем метентон хулас дига чит мефурашенад и видео зеби ягон 1000 лайк бигира басай шербачоя дастгирӣ кунем номеро якара мемонам таънёвка уҷа дора таънёвка надора ассалому алайкум мардоро марҳамат мошини навбатии дигари мо Hyundai Grandio соли бароҷ 2015 коробка автомат мотор 3 газ бародаро ҳолати мошина як ба навор мегирем мошинча беҳад тоза ки хубай ягон ҷо задагӣ надора ягон ҷошам камбудӣ надора ду дари пеш безключевой доступ 4 та диска балони пачка бампери пеш қафо партроник номеро падарка задни камера ҳуҷҷатош солона утилизатсияам гузарондагиай нав як 4 мошин вагон даромаданша мошин вагонай бародаро таги ҳамин мошин тагиш металликай свети металликай килонкаи сафед кашидагиай ягон ҷо харошидагӣ кандагӣ даридагӣ надора лабавои пешам трешни надора бародаро ина мошин беҳад тоза ки хубай мошин айни ҳол заводӣ кор кардестай овозиш ҳам қапасти бадай ки дар таҳор намефаҳмиш мақсад
катализаторош ҳам ҷош даҳед. ҳолати дуруни салон, салони сиёҳ, салони кожа ягон камбудӣ надорад, ягон ҷош кандагӣ даридагӣ нест. як ҳолати пешаш 4 дар электропакет ба кабинкош электрони, сидению лифт, салони кожа гуфтем, ду тарафа мултирол, коробка автомат, обогрев сидени, охлаждени сидени, монитор, задни камера, кондиционерш яхай бародаро, старт стоп. ина ҳолати дуруни торпедаш, ягон ҷо кандагӣ даридагӣ нест бародаро. мошинча беҳад тозааки хубай. ина винкодаш хария бародаро. нархша бинен, нархаш 98 000 сомон, боз муомила дора. лайка монем бародаро, мо барои шумо ҳама хел мошинои арзон дар канали Автобохтар пешниҳод мекунем. ассалому алайкум бародаро, марҳамат. мошини навбатии дигари мо BMW E90, соли барош 2011, коробка автомат, мотор D турбо, D турбои мотори FC бародаро. мошин беҳад тозааки хуба, ягон ҷо задагӣ, ягон харошидагӣ, ягон камбудӣ надора бародаро. ягон ҷошам краска талаб нестад. 4 та диска балонои 90%, диска чакҳои гизала, бампери пеш, ақиб партроник, задни камера, ҳуҷҷатош солона, утилизатсия гузаронагиай, ягон камбудӣ дида намешава бародаро. бакавои бетмен, лабавой антиблик бародаро. мошинчара бин беҳад тозааки хубай. мешини фақат сика мекунӣ, ҳайш мекунӣ. гарени камрасхона бародаро. мошинча як ҳолати дуруни салон, салони сиёҳ, салони кожа. ина бародаро, ягон камбудӣ дида намешавад. як ҳолати пешаш 4 дар электропакет ба кабинкош электрони, памят сидени, сидению лифт, ду тарафа мултирол, коробка автомат, ҷойстик, кондиционерш ях, монитор, задни камера. ина бародаро, меҳад мошинча тозааки хубай. муспетка мошина биё бардор бародаро. расходшам беҳад кам расходай. мотор D турбои дизелай, гарани кам расходай. нархш 105 000 сомон, боз муомила дора. лайка монем бародаро, мо барои шумо ҳама хел мошинои арзон дар канали Автобохтар пешниҳод мекунем. ассалому алайкум бародаро, марҳамат. мошини навбатии дигари мо BMW E7, соли барош 2001, коробка механика, мотор 2.5 бародаро. ҳолати мошина як ба навор мегирем. мошинча беҳад тозаака, ягон ҷош задагӣ надора, ягон ҷошам краска талаб нестай бародаро. беҳад мошинча тозааки хубай. бамперо, задни партроник, задни камера, полни мақсад тайёр кардагӣ. 4 та диска балони, ина мехели бо 4 та диска балони, ина мехел. кадом ишки мега ки агар харидорӣ кард маслиҳат мекуна, ё иша бигира иш, ё уш маъқул боша уша бародаро. ҳуҷҷатҳои тонировкаш солона, утилизатсия дора. ҳуҷҷатҳои солонашам баробари тонировкаш буд мешавад. ҳардуш як каргай. ана ягон ҷои лабавойшам трешни надорад. як ҳолати дуруни салонша ба навор мегирем. 4 дар электропакет ба кабинкош электрони, ду тарафа мултирол, коробка механика, обогрев сидени, монитор, задни камера, кондиционерш яхай бародаро. салони элеганс дайво, салонаш тозааки хушрӯ. ина бародаро, сиденьё лифт, салони кожа, салони кожа сиёҳ бо лукам дора, кор мекунад бародаро. нархша бинен, нархаш 53 000 сомон, боз муомила дора. лайка монем бародаро, мо барои шумо ҳама хел мошинои арзон дар канали Автобохтар пешниҳод мекунем. ассалому алайкум бародаро, марҳамат. мошини навбатии дигари мо Hyundai Avanti, соли барош 2007, коробка механика, мотор 1.6 бародаро. мошини айни ҳол заводитай. як ҳолати мошина ба навор мегирем. ягон ҷо задагӣ надора, ягон ҷошам бридагӣ надора, ягон ҷошам варид надора. 4 та диска балони пачка, дискои гизала. ина бамперш кам тара харошидагӣ дорам, краска талабай тамом. ягон камбудӣ надора. номерош падарка, ҳуҷҷатош солона, утилизатсия гузарондагиай бародаро. успетка мошина биё бардор. беҳад камрасходай. 5-6 литр бензин мехӯрад.
ҳолати дуруни салон, салони сиёҳ, салони лата, чӯлакҳои дастури салон шав, салони тозааки гизала, 4 дар электропакет ба кабинкош электрони, коробка механика, кондитсионер, яхай бародаро. Кондитсионер кор мекуна, магнитофони пионер, ҳолати дуруни салон, салони тозаак бародаро. мошинча беҳад тозааки хубай, ягон камбудӣ дида намешавад дар мошин. бародарое ки мехаранд марҳамат мошина, марҳамат успетка биё бардор. бародарое ки намехаранд, аз шумо хоҳиш як таги лайка моне бародаро, ё подписатсия кунед. мо барои шумо ҳамин хел мошинаи арзон дар канали Автобохтар пешниҳод мекунем. ассалому алайкум бародаро, марҳамат. мошини навбатии дигари мо марк XZio, соли барош 2008, коробка автомат, мотор 2.4. бародаро ҳолати мошинаи ба навор мегирем. мошинча ана парогош кор дора, камутун тамом, мақсад задагӣ надорад. мошинча тозааки хубай, тонировкаш то охири сола, ҳуҷҷати солонаша нав як ҳафта шид карданша, 4 та балони 90 фоиза, ду дари пеш безключовой доступ, не парогоша гуфтем, хай раскаталабай тамом. бародаро нархш беҳад арзони бадай, яктаи лайка монем, ё ки харидориам накунем ба дигаро бифиристем. бародаро одамое ки харидорӣ мекунанд, ай шумо хоҳишака як ёрдам шумода мерасад, мақсад ки ҳамира ба дигаро бифиристем. свети дуруни салонаш, свети мандарин, шоколадни, ҳолати дуруни салон, салони тозаак, 7 одама бародаро тозааки бар, ду дари пеш безключовой доступ гуфтем, 4 дар электропакет ба кабинкош электрони, ҳолати дуруни салон, коробка автомат, монитор, задни камера, кондитсионер ях, ҳолати тарфинашам тозаакай, ҳами лабавоиш треши дора бародаро, сиденёш лифт, нархаш беҳад арзони бадай, 75 000 сомон, боз муомила дорад. лайка монем бародаро, мо барои шумо ҳамин хел мошинои арзон дар канали Автобохтар пешниҳод мекунем.